ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, подписчикои канали Саудо ТВ. Имрӯз 4 январи соли 2026 сол навории хонаҳои арзон дар канали Саудо ТВ пешниҳодтон мешавад. Тамошо кунед бачаҳо. баъдон барои қабули реклама шумо дорои хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техникаву компания, офис чизе ки доред барои реклама кардан метавонед дар WhatsApp-и Саудо ТВ ахираш 9997 муроҷиат бикунед. рекламаш карда дар фурӯш мегузорем. Дар кӯтоҳтарин муддат ҳаракат мекунем ки фурӯхта битем. чизе ки равон мекунем, видеонавори хушрӯй кунем ё ки суратҳои фасон адресҳоро пранависонда рой кунем, рекламаи зур мешавад иншоалло. дар видео лайк бонед, дар канал подписатсия кунед. чизе дар кор доред дар комментария нависед. худо хоҳад мо навор мекунем, пешниҳодтон мекунем аз рӯи комментҳои шумо. видеонавора бо диққат тамошо кунед, поделиса кунед, лайк, подписатсия кунед, навора шуруъ мекунем бачаҳо. дӯстон, телеграм-канали Саудо ТВ силкаш дар комментария мондагиаи биненда. бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинҳои арзон дар инҷа мегузорем. маъқул боша гузарен тамошо кунед анҷа. силкаш дар таги комментария. нафарое ки дар Московский област кор мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, борҳои ҷамъ карда дорен, ба шумо ширкати грузоперевозки акаи Нозима тавсиятон метавонем ки тӯли якчанд солаи оиди ҳамин система кор мекунад, фаъолият мекунад. аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир ба ширкати акаи Нозим занг бизанед, борҳотона равон кунед. агар борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, ба мошинашон омада худшон бортона мегиранд. соқ саломат, пряма Тоҷикистон. пашти ҳар ҳафтаина бор мебаранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Кулов, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Қурғонтепа, Муъминобод, Восеҳ Ҳамадонӣ, шаҳри Туз, Темурмалик, Калхозобод, Уяли, Хурусон, Фахрободу, Қубодиёну, Гаравти, Ҷиликӯй. хулоса ба ҳамин тарафҳо бор мебаранд. фақат аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир бе ягон мушкилӣ муроҷиат кунед. худо хоҳад бортона бурда мерасонад бошад. дӯстон, як эълон мега ки ассалому алайкум бародарои азиз. касе ай тарафҳои Душанбе хона дошта боша бо нархи 200 то 250 ҳазор сомонӣ, як хонага 40 квадрат боло боша мехарем. мисол ами 40 квадрат боло як хонага аз 200 ҳазор то 250 ҳазор сомон. тарафҳои Душанбе кадомитон хонаҳои фурӯшӣ дорен? ина марҳамат дар WhatsApp-и ака ахираш 3367 метавонед занг занед. иншоалло ака мехара 200-250 ҳазор сум. суми дали чи? беҳтарин вариант барои савдо кардани хонаҳо занг занед. дӯстон, мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ имрӯза. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст ки масоҳати 5 сотиқ замин дорои 3 ҳуҷра. ин хона дӯстон дар шаҳри Кулоб дар деҳаи Тото қарор дорад. 149 ҳазор сомон нарх дорад. хонаи арзони фурӯшӣ дар Кулоб деҳаи Тото. аз дохили шаҳр мега 6 километр дуртар, наздик ба шоҳроҳи Кулоб ва хулоса наздик ба шоҳроҳ хулоса. мактаб наздикай бача азиз. хизматрасониҳо ҳамаш хулоса наздикиша қарор дорад. сум дар кор арзонаш монда ки савдо шава 149 ҳазор сомонӣ наздик ба шоҳроҳи Калон ва мактаб. ремонтош дар ҳолати, яъне ки ҳамин ҳолат қарор дорад. ремонт пашти тайёрай. мегиренда агар ки шароити расход кардан надошта бошанд, зиндагӣ мекунед. аз думи канали мо муроҷиат кунед. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ аст ки масоҳати 6 сотиқ замин дорои 2 ҳуҷра, пушти хона рӯшодка, кришаи фасон, лаби роҳ дар учбоғи шаҳри Хуҷанд қарор доштааст. нарх 220 ҳазор сомон. боз муомила дорад. участкаш 6 сотиқ, деҳаи обод, 220 ҳазор нархи соз, беҳтарин нарх. хоб дар ин тарафҳо хулоса ки нархҳо қимата бачаҳо акада сум дар кор савдода гузоштанд. 2 ҳуҷрагаи тайёр бо масоҳати 6 сотиқ замин гирдаш, пашти маҳкам, шароитҳои хуби замонавӣ барои зиндагӣ кардан. далши маълумот тариқи рақамҳои WhatsApp ахираш 70-78 занг занед бачаҳо азиз, бигиренаш.
мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ астае, ки масоҳати 8 сотиқ замин дорои 3 ҳуҷра дилолои ноҳияи Муминободда қарор дорад. бачаи азиз, деҳаи Дилоло, ноҳияи Муминобод, хона бо лои бардоштагӣ, дӯстон азиз, лои девол. Ҳайли лои девол медонед ки чӣ хеле беҳтарин вариант мешавад. Хона гармакак, масъалаи шикатуршам осон, ҳама тарафа хуб. 3 ҳуҷра кардагӣ, хобу криша часпондагӣ, хонаҳо коробка, масоҳати 8 сотиқ замин, 130 000 сомон нархаш. фурӯшӣ дар ноҳияи Муминобод, деҳаи Дилоло. Документҳо ҳама мега 100% ҳай. масоҳати заминмон 8 сотиқа ташкил медиҳад, ки об свет ҳастай. барои маълумоти бештар дар WhatsApp ахираш 0066 метавонед муроҷиат бикунед. лайкотонро гузоред, дар канал подписатсия кунед, навора то охир тамошо кунед. чизе дар кора дар WhatsApp роҳӣ кунед, реклама када фурӯш намегузорем, чизе ки барои реклама дорем. мегзарем ба чормин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ навбатӣ астае, ки гирдаш маҳкам, дорои 3 ҳуҷра, масоҳати 2 сотиқ замин, ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе, 290 000 сомон нархаш. Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. хона дар Фирдавсӣ, маҳаллаи Дарёбодда қарор дорад. ҳамагӣ 1,5 сотиқ замин, 1,2 сотиқ замин, 3 дархона, калидор, ванна, ҳоҷатхона, дардорини хона қарор дорад. бачаи азиз, хуб, ба ҳамаи ремонтош фурӯхта мешавад. чӣ хел мебинед, ҳамин ҳолат кардагӣ бачаҳо сум дар кор савдо мекунад. ҳуҷҷатҳо ҳастай, нашуд нарх 290 000 бо муомила карда мешавад. ремонтҳо падабои тайёракай, гирдаш маҳкам, хулоса хона ҳамиқа мешавад. кадомитон дар корай, занг зад бигиринеш. мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае, ки духонага квартира дар 6-ум этаж, масоҳати 53 квадратни метр, дар ҳолати подшпаклёвка тайёр. дӯстон азиз, 6-ум этаж, масоҳати 53 квадрат, духонага дар фабрика Ленинград, ноҳияи Рӯдакӣ. хоб нарх бошад 285 000 сомон, муомилаи соз дорад. фабрика Ленинград, фурӯшӣ дар фабрика, назди коллеҷи тиббӣ, мактаб, садик, боғча, сохтмон будштагӣ ҳастай. худи бино мега 8 ошёна ҳай. хонаи мо дар 6-ум ошёна қарор дорад. дар 6-ум ошёна қарор дорад. анҷоми сохтмон то моҳи январ феврала ҳамин моҳ худо хоҳад супурда мешавад. перегородка, монтаж, шкатур ҳастай. метавонед ремонта сар кунед. ина марамат 285 053 квадрат, 6-ум этаж, 2 хонага занг занед. мегзарем ба 6-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае, ки якхонага квартира дар 1-ум этаж, масоҳати 54 квадратни метр, Дисабури шаҳри Норагда қарор дорад. бачаи азиз, Дисабур яҳё мега яҳёи Мир Фозилов, доми 15 этажа, хона дар 1-ум этаж қарор дорад. ремонт хай ҳамин ҳолат 54 квадрат, 250 000 сомон нархаш. дар WhatsAppшон аз уми канали мо Савдо ТВ муроҷиат карда метавонед. ахираш WhatsAppшон 0076 занг занед. бачаи азиз, 54 квадрата, якхонага, 1-ум этаж, доми 15 этажа, ремонтҳо ҳамин ҳолат 250 000, шаҳри Нораг да қарор дорад. бачако, кадомитон квартираи сериёзи харасе, ина марамат занг зад пурсон шед. дӯстон, мегзарем ба 7-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае, ки якҳуҷрага квартира дар 1-ум этаж бо масоҳати 20 квадратни метр, ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе, 289 000 сомон нархаш. якхонага квартира, 1-ум этаж, 20 квадрат, обсвет ҳастай, документ дора, канализатсия дора, Маяковский общежития қарор дорад, техпаспорт дора. нархи ахири мондагиш, бачаи азиз, 289 000 сомонӣ. ина кадомитон аз тарафҳои Маяковский квартира арзон дар кортонай, ина занг бизанед, бо худо хоҳад муомила шояд дошта бошад. неги ҳозираш мега ки нархи ахир
хулоса маслиҳат карда бигиринҷ бачаҳои азиз. 20 квадрат, якум этаж, як хонага, ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе дар Маяковский қарор дорад. 289 000 сомонӣ. дӯстон, мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки духонага квартира ҳастае ки дар дуюм этаж масоҳати 47 метри квадратӣ. квартира ҳамин ҳолат дар дуюм этаж ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе 265 000 сомон нархаш ки боз муомила карда мешавад. рақамҳои дасти ахираш 4430 метавонем муроҷиат бикунем. ачако хона падабои тайёр, стяжка кардагӣ, монтаж кардагӣ, потолок пашти тайёр, тирезаҳо часпондагӣ, даро часпондагӣ, коридори фасон, 47 квадрат, ду хонага, дуюм этаж савдо мешавад 265 000 сомон. худохоҳад бо муомилатон мекунанд. ва нафароне ки хона, замин, мошин, квартира, аппарат чизе ки барои реклама дорен, дар WhatsApp муроҷиат кунед. аввали видео яки охири видеора мемонем WhatsApp худмона. иншоалло рекламаш мекунем, дар ҳамин кӯтоҳтарин муддат савдо карда кортона тамом мекунем. бачаҳои азиз, мегзарем ба нуҳумин квартираи фурӯшӣ. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дорад. якхонага квартира дар нуҳум этаж бо масоҳати 42 метри квадратӣ дар 4 микрорайони шаҳри Турсунзода Регарда қарор дорад. 163 000 сомон нархаш. WhatsApp мегзорам ахираш 2228 муроҷиат бикунен. дом мега хонаи мо дар ҳамин дом хоб дар нуҳум этаж қарор дорад. бародари азиз, дом бучидагай кирпични лифт дора. максимум 6 моҳ пас иҷозати ремонт метиҳанд. худохоҳад бачаҳои азиз, хонаҳо перегородка кардагӣ дар ҳолати коробка стяжкаш мекунен. далчи корша ба филми хито мекунен. 163 000 сомон, 42 квадрат. боз маълумоти бештарша бачаҳои азиз занг зад бигиред. дӯстон, мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастае ки якҳуҷрага квартира ҳастае ки дар сеюм этаж бо масоҳати 48 метри квадратӣ. ноҳияи Исмоили Сомонӣ, шаҳри Душанбе 240 000 сомон нарха. срочна фурӯшӣ дар маркази шаҳри Душанбе назди бозори Меҳргон иваз намешавад. фақат бо пули нақд. илтимос кредит масъалада занг назанед. алиши масъалада занг назанед. фақат суми нақд 240 000 сомон, 48 квадрат, ҳолати коробка, якҳуҷрага дар сеюм этаж. ина маълумоти бештаршо бо занг зад бигиред. беҳтарин вариант назди бозори Меҳргон. боз иншоалло муомилаи соз дорад. занг зад пурсонишем ачако. имрӯза навори мо тамом шуд. чизе ки ёфтем, роӣ кардем, хоҳиш кардем, ҳамаша ҳаракат карда навор кардем. ана бо далчи барои реклама муроҷиат бикунед. хона, замин, чизе дорен дар WhatsApp рекунед, рекламаи пасон карда фурӯша мегзорем. зинда бошен, сарбаланду обод бошен. бачаҳо раҳмат ки савоти бира ҳардуа тамошо мекунем. бачаҳои азиз.